салом алейкум дӯстон азиз, салом алейкум бардорон. Ман сам ба шумо доктор Мерод. Ҳамеша тансият хонавода бошед. Ҳамин видеои маро мебинед, бидунед подписация бикунед, лайк бидунед, чунки дигарро бинанд ва моро бутонед як бародари мо шуморо дастгирӣ кунед, кӯмак кунед. Чунки шумо мебинед, дар назд ман як додари мо қарор дорад. Додари мо масалан почаш сӯхтагӣ аст, дар болош почаш об рехтагӣ аст. Мақсади видеои ман дар чи аст? Мақсади видеои ман дар он аст ки бародарони азиз, вақте ки шумо ҳамин ҳолатот шумо дар роҳ мекунед ё ки шумо дар меғалтед ё ки бемор мешавед, дар ҳақиқат номеро дар поёни экран мебинед, бидунед занг бизанед, дар WhatsApp фақат голос партоед, иншоалло ки кӯмакам мерасонем аз шумо. Ба хотири чӣ гуфтастам? Ба хотире ки бисёр бародарони мо шумо дар ҳамин ҳолатот гирифтор мешаванд, ана тобат намекунанд худшонам. Масалан мисол як рӯз, ду рӯз, се рӯз, чор рӯз, як ҳафта мезананд, уҷе аз ҳад ҳамин беморӣ уҷе дар тиё мешавад ки уҷе вообще-то номумкин аст тобат кардан. Баъд мисол муроҷиат мекунанд ва додари мо шумо время муроҷиат кардия ки аст, омадем дорухата навистем, мисол дору укол навистем, уҷе албатта ки тобат гирад, иншоалло ба хоси худо сеҳат мешавад, бо ва кору фаъолияти худ бармегардад. Дӯстон ва бародарони азиз, вақте ки ҳамин ҳолатот дар шумо рух метиҳад, ҳеҷ маҳал шумо гуфти гапи рӯсо ки самагичинӣ накунед, аз худ пеши худ ҳархел дороҳо истифода набаред. Ба хотири чӣ? Ба хотире ки як дору як ҷо ба як ҷо дигар, як ҷоро фоида ки кард, ба як ҷои дигар боз зарар дорад. Ба он хотир ҳамин додар ба мо занг зад, мисол саҳар, мо албатта ки мо гуфту шунид кардем, дидем, мисол гуфтем ира як бор дидан дар кун ва тобат кардан дар кун. Бисёр бародарони мо шумо занг мезананд, мегӯянд ки акай доктор мисол аҳамин дорӣ ба WhatsApp маро мисол дору укол донест. Дӯстон ва бародарони азиз, ин хеле номумкин аст. Вақте ки ман аз дурӣ ба шуморо мисол дору укол бинависам, ин хеле намешавад. Ба хотири чӣ? Ба хотире ки шояд ки ман як доруи бинависам ки ҳамун дору мисол барои ҳамун дардата набошед, лекин тобат намешавад. Баъд албатта ки доктор ё дурӯғон мешавад, ё ки ба гуфти шумо мисол рафтаву шумо мегӯяд ки доктор намефаҳмад. Ба он хотир ё ки биёед дар қабули доктор, мисол бинанд то доктор, баъд мисол дору хат бинависанд, ё ки шумо файрод кунед доктора. Ба хотири ин омадем, дидем ки албатта ки сӯхтагӣ аст, дараҷаи 2-3, мисол сӯхтагӣ, мисол фоизиш кам сӯхтагӣ аст. Ва додарам мисол лисоша нишона метиҳем, ба хотири чӣ? Ба хотире ки розӣ неста, ки гуфт ки бисёр бародарон маро мешиносанд, хай лисоҳо нишона дӣ. Хай пас экран гап мезанем. Гап зан бародарҷон. Салом алейкум бародарон, ҳаматонда. Манам бародар почкум дар оби гарм сӯхтак. муроҷиат ба ҳамин доктор берӯз кардам. Гуфтум шаки доктор поиман хеле сӯхтай. омад сари вақт поман дида врамиш хела гашт, уколум кард, ома привязка кард, гуфт қад ба зарарам нестай, ҷои аввал саломатӣ бошад, кор мешавад. омада доктор дида мара дар хона хутона личини накунед, сари вақт ба доктор буроед, мақсад личини кунем, иншоалло соз мешавем. Якумш худованд худаш хутона эҳтиёт кунем бародаро. Бале, бародари азиз, дар ҳама ҳолато шумо худтона эҳтиёт кунед. Ин видео ба он хотире нест ки ман мисол именам ба мара занг бизанед. Бисёр бародарои ба монанди ман докторо бисёр ҳастанд. Занг бизанед дигар бародароро, мақсад як муроҷиат бипурсед ё ки барем ба пешона. Ин видеои ман ба хотире аст ки шумо як чира шумо дарк кунед, бифаҳмед, муроҷиат кунед. Дар инсон саломатӣ ҷои аввал меистад, баъд дуюм пулу кору дигар чизо. Саломатӣ ки бошад, пулу ҳама чиз мешавад. ҳамеша тансияти хонавода бошед. Видеои моро подписатсия кунед, чунки дигарҳо бинанд. Ва моро кӯшиш кардастем ки як саҳми худро дар ҳамин бародаро, мисол дар бемории худро бигузорем. Ин видео ба он хотире мешавад ки видеоҳо як бародари мо шумо мебинад ва ҳамин чизои хатогӣ, аз ҳамин хатогиҳо ислоҳ мекунад. Мисол бо як чиз дигараш ин аст ки мисол видеои мо мисол як соле ки мо пир мешем, 30 сол меравад, метавонем худро тамошо мекунем, мегӯем ки албатта ки мо хеле корҳо мекардем. Фақат видеои ман барои тобат аст. Фақат мо тобат қатъи машғулем. ба ягон кас кор надорам. ҳамеша тансияти хонавода бошед. Худо нигаҳбонтон бошад. Салом.